ҷаҳони муосир марҳила ба марҳила бо душворию проблемаҳои нав ба нав фурӯ меравад. ҳанӯз буҳронҳои доманадори иқтисодию молиявӣ бартараф нашуда, мушкилоти дигаре зуҳур мекунад ва оламро дар саргумӣ меандозад. дар назар дорам пандемияи коронавирусро, ки ба қавли ҳолдонҳо иқтисодиёти ҷаҳониро ба зону нишонд. хазинаи байналмилалӣ асъор ҳисоб кардааст, ки танҳо то охири соли равон иқтисодиёти ҷаҳонӣ аз пандемия 4,4% ё бештар аз 12 триллион доллари амрикоӣ хисорот мебинад. кай ба анҷом расидани ин ҳолати ваҳими инсонию иқтисодӣ ҳанӯз рӯшан нест ва маълум нест, ки кай дар баробари инсоният иқтисодиёти ҷаҳон ҳам нафаси озод мекашад. салом бинандагони гиромӣ, ин барномаи навбатии тавозун аст, ки пешниҳоди шумо мегардад. таври аллакай пай бурдед. мо дар ин барнома дар масъалаи вазъи иқтисодӣ дар шароити пандемияи ҷаҳонӣ хоҳем гуфт ва аз мутахассисон хоҳем пурсид, ки дар чунин шароити душвор иқтисодиёти Тоҷикистон чӣ вазъ хоҳад дошт. агар ба шумо ҳам ин мавзӯъ писанд ё ҷолиб аст, пас моро ҳамроҳӣ кунед. дар солҳои 2013-2020 ҳаҷми воқеии маҷмӯи маҳсулоти дохилӣ беш аз 2 баробар афзуда, суръати миёнаи солонаи рушди он ба 7% баробар гардид. маҷмӯи маҳсулоти дохилӣ ба ҳар як сокини мамлакат 1,7 баробар, даромади пулии аҳолӣ беш аз 2 баробар ва музди меҳнати миёнаи як корманд 2,4 баробар афзоиш шуд. зиёда аз 1 миллион ҷойи корӣ таъсис дода шуда, шумораи шаҳрвандоне, ки ба муҳоҷирати меҳнатӣ мераванд, аз 1,100,000 то 460,000 нафар, яъне 2,5 баробар кам карда шуд. дар натиҷаи амалӣ гардидани санъатҳои стратегӣ, сатҳи камбизоатӣ аз 38,3% соли 2013 то 26,3% дар соли 2020, яъне 12% паст шуда, дарозумрии миёнаи шаҳрвандон аз 73 то 75 сол боло рафт. ба соҳаҳои гуногуни иқтисоди миллӣ аз ҳисоби ҳамаи сарчашмаҳои маблағзорӣ беш аз 100 миллиард сомонӣ сармоя, аз ҷумла 30 миллиард сомонӣ сармояи мустақими хориҷӣ ҷалб гардид. дар давраи зикршуда муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумӣ барои 245,000 хонанда, муассисаҳои тандурустӣ бо 9,000 кат ва манзили истиқоматӣ ба масоҳати 9 миллион метри мураббаъ сохта ба истифода дода шуданд. дар ин давра беш аз 1,500 километр роҳҳои мошингард, 190 пул, 50 километр роҳи оҳан бунёд гардида, имкониятҳои транзитии кишвар тавсия пайдо кард. дар 7 соли охир ба соҳаи энергетикаи кишвар ҷиҳати таҷдиди иқдорҳои амалкунанда ва бунёди иқдорҳои нав беш аз 32 миллиард сомонӣ равона гардид. аз ҷумла бо саъю талоши ҳукумати мамлакат ва дастгирию заҳмати содиқонаи мардуми кишвар, мо дар роҳи расидан ба ҳадафи стратегии худ, истиқлолияти энергетикӣ, боз як қадами бузургу устувор гузоштем, яъне 2 агрегати нерӯҳои барқии обии Роғунро ба истифода супоридем, ки ин рӯйдод дар таърихи навиди Тоҷикистон яке аз дастовардҳои муҳим гардид. тавре дар оғози суҳбат гуфтем, то шурӯи пандемияи ҷаҳонии вобаста ба коронавирус ҳам иқтисодиёти ҷаҳон марҳилаи душворро паси сар мекард. аз ҷумла муборизаи инсоният бо тағйирёбии шадиди иқлимӣ, ҷангу низоъҳои мусаллаҳона, рушди терроризм, бархурди манофеи иқтисодии миёни кишварҳо ва минтақаҳо ба ин ҳолати нохушоянд сабаб шуда буд.
новобаста ба ҳамаи ин тавре аз таҳлилҳои пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бармеояд, Тоҷикистон дар 7 соли сипаришуда тавонист ба дастовардҳои хуби иқтисодӣ ноил гардад. таъмин намудани афзоиши 7% иқтисодиёт дар 7 соли сипаришуда дар чунин шароит воқеан ҳам нишондиҳандаи хуб арзёбӣ мешавад. акнун суоли матраҳ ин аст ки дар чунин шароит мо чӣ гуна тавонистем ба ин дастовард ноил шавем. коршиносони масоили иқтисодӣ мегӯянд ки ин вобаста аст ба стратегияи мушаххаси давлатӣ, диверсификатсияи истеҳсолот ва истифодаи зарфиятҳои ҳанӯз истифоданашудаи иқтисодиёт. Тоҷикистон вобаста ба зиёд кардани истеҳсоли нерӯи барқ, вобаста ба рушд додани самтҳои алоҳидае ки пештар дар мо набуданд, тавонист ки баъзаи зарур барои рушди иқтисодиёт созад, муҳайё кунад. Масалан, дар соли 2013 истеҳсоли семент ҳамагӣ 385 000 тоннаро ташкил медод. ҳозир мо зиёда аз 4,2 миллион тонна истеҳсол мекунем, яъне 11 баробар истеҳсоли семент зиёд шуд. Ва соли 2013 мо кишвари воридкунандаи семент будем. мо аз хориҷа тақрибан бо роҳҳои расмию ғайри расмӣ он вақт сарҳадҳо он қадар гӯем ки назоратшаванда набуданд, қариб то 2 миллион тонна семент ворид мекардем. ҳозир мо 1,5 миллион тонна фақат дар соли 2019 содирот кардаем семент. Яъне мо аз кишвари воридкунанда ба кишвари содироткунанда мубаддал шудем. мо масалан истеҳсоли ангиштро аз 518 000 тонна соли 2013 то 2 миллион тонна расонидем. ва ангишт бошад, ин энергия аст барои таъмини рушди соҳаҳои истеҳсолӣ, аз он ҷумла корхонаҳо. дар ин давра ҳатто корхонаи асосии мо гӯем заводи алюминии тоҷик бошад, маҷбур шуд ба истифодаи ангишт гузарад. ва бисёри корхонаҳое ки ба истифодаи ангишт гузаштанд, оҳиста оҳиста иқтидори худро зиёд карданд ва истеҳсолро зиёд карданд. дар ин давра мо масъулияҳои сохтмонӣ истеҳсол кардем. истеҳсоли канданиҳои фоиданок хеле зиёд шуд. истеҳсоли тилло, нуқра ва дигар маҳсулотҳое ки хуб гӯем ки асоси маҷмӯи маҳсулоти дохили мо дар ин давра аст. агар ба қафо нигоҳ кунем, пештар дар давраи шӯравӣ баъди каме баъди шӯравӣ 70% содироти мо ба алюминию пахта рост меомад. имрӯз тахминан ин 30-35% аст. имрӯз мо бештар канданиҳои фоиданок тақрибан 29% содиротамон содир мекунем. имрӯз мо тиллои нуқра тақрибан то 15-16% содирот мекунем. имрӯз мо масалан семент 6%, барқ содирот мекунем, дар вақте ки тобистон асту мо барқи зиёдӣ дорем. яъне дар давоми ин солҳо диверсификатсияи истеҳсолот шуд, ҳам дар ҷанбаи истеҳсоли маҳсулотҳои гуногун ва ҳам дар ҷанбаи ҳамкориҳо бо кишварҳои дигар. дар 7 соли сипаришуда дар Тоҷикистон рушди иқтисодии кишвар аз ҳисоби афзоиши ҳаҷми истеҳсоли маҳсулоти саноатӣ 2,4 маротиба, кишоварзӣ 1,4 маротиба, савдо 1,9 маротиба ва сармоягузорӣ 2,7 маротиба таъмин карда шуд. дар ин давра маҷмӯи маҳсулоти дохилӣ ба ҳар сари аҳолӣ 1,7 баробар ва даромади пулии аҳолӣ беш аз 2 маротибаро ташкил намуд. бояд қайд кард ки маҳз татбиқи саривақтӣ ва сифатноки дастури супоришҳои муҳтарам пешвои миллат дар доираи ҳуҷҷатҳои стратегӣ, ба хусус стратегияи миллии рушди ҷумҳурии Тоҷикистон барои давраи то соли 2030 ва барномаи рушди иҷтимоии иқтисодии ҷумҳурии Тоҷикистон барои солҳои 2016-2020 имкон дод ки дар ин давра новобаста аз таъсири омилҳои берунӣ устувории нишондиҳандаҳои макроиқтисодӣ таъмин гарданд. яъне ки татбиқи ҳадафҳои гузошташудаи ҳуҷҷатҳои стратегӣ имкон дод ки дар ин давра иқтисодиёт дар сатҳи ҳамасола миёна 7% таъмин карда шавад. ин пеш аз ҳама дар ин давра яке аз ҳадафҳои стратегии кишвар ин таъмини истиқлолияти энергетикӣ мебошад ки аз ҷониби ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон тадбирҳои зарурӣ амалӣ карда шуд ва дар натиҷа истеҳсоли ҳаҷми нерӯи барқ дар соли 2013 аз 17 миллиард киловаттсоат ба
زیاده از 20 میلیارد کیلووات ساعت در سال 2020 رسانیده شد. هدف دیگری حکومت کشور که این پیش از همه تامین امنیت عضوخواری به حساب می رود، در این سن اصلاحات ضروری انجام داده شده، وابستگی بازار استعمال از مال‌های وارداتی کم کرده شد. در روند اصلاحات در ساحه تعداد خودروهای دهقانی به حالت 1 ژانویه سال 2020 172,000 عدد را تشکیل داد که نسبت به سال 2013 2 مرتبه زیاد باشد. در 7 سال اخیر حجم استحصال محصولات کشاورزی از 20 میلیارد سومانی سال 2013 به 27.7 میلیارد رسانیده شد، یعنی که حجم آن نومینالی 38.3% زیاد گردید و سرعت رشد میان سالانه آن زیاده از 5% را تشکیل داد. برای رشد ساحه‌های واقعی اقتصادیات به خصوص برای ساحه کشاورزی، صنعت، داروسازی، پرنده پروری در دوام 4 سال اخیر علاوه‌اً 40 نمود امتیازها و سبکی‌های اندازی پیش بینی شده است که این علاقه نتیجه آنها امروز در این سال و سالهای میانبره به طور نظرس احساس می‌گردد. тавре аз маълумоти оморӣ бармеояд, дар 7 соли сипарӣ шуда ҳаҷми истеҳсоли маҳсулоти саноатӣ бо афзоиши 2.4 маротиба яке аз нишондиҳандаҳои беҳтарин мебошад. коршиносон инро ба он рабт медиҳанд ки 2 сол қабл ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон саноатикунонӣ бо суръатро ҳадафи 4-уми миллӣ эълон намуд. воқеан ҳам дар ҳоле ки иқтисодиёти бузургтарини иқтидорҳои ҷаҳониро маҳз соҳаи саноат мечархонад, чаро дар Тоҷикистон саноатикунонӣ хеле дертар аз дигар нақшаҳои стратегӣ ҳадафи миллӣ эълон карда шуд? коршиносон ба ин суол тақрибан ҷавоби ҳамсон доранд. яъне то расидан ба ин марҳила бояд тавассути рушди захираҳои энергетикию коммуникатсионӣ барои саноатикунонӣ бо суръат замина фароҳам оварда мешуд ва хушбахтона ин кор анҷом ёфт. این اساسهای اقتصادی دارد. برای رشد صنعت زمینه ها لازم، پیش از همه زمینه های انرژتیکی لازم. ما تا این فقط اساسا برق استحصال میکردیم. ما ذخیره های دیگر نمود ذخیره ها مانند نفت و گاز و اینها رو نداریم یا که به قدر ناچیز داریم و برقی که استحصال میکردیم اساسا برای احتیاجات مردم صرف میشد. خوشبختانه در این دوره چند تا نیروگاه‌های برقی آبی مثلا سنتودا 1 و سنتودا 2 خب با کار درآمد، دو اگریگات یا کارگاهی نیروگاه برقی آبی روغون با کار درآورده شد با اشتراک به واسطه جناب عالی. خب اقتدار نیروگاه‌های عمل کننده نارک و سربند و دیگرها زیاد کرده شد، یعنی استحصال نیروی برق از 17 میلیارد پیشین تا 21 میلیارد رسانیده شد. با امروز ما امکان داریم که از حساب این صنعت رو رشد دهیم، صنعتی که با نیروی برق برقی و شکل‌های دیگر انرژی احتیاج کلان دارد. و دوم فکر میکنم که برای ما بسیار ضرور است که ما ذخیره‌های مهنتی موافق داشته باشیم. آنهایی که توانند در کارخانه‌ها کار کنند. وقت لازم بود که ما علاقه متخصصان ملی خود را آماده کنیم. و امروز خب جوانان بسیاری در داخل مملکت و بیرون از مملکت خواندند، آموختند، متخصصان و خب تجربه نشان می‌دهد که آنها علاقه در کارخانه‌های امروزه ما کار کرده ایستادند. آنها از عهده و وظیفه‌ای که مثلا کارخانه‌های سطحی بلند، کارخانه‌های صنعتی طلب می‌کنند می‌برایند. یعنی بعض لازم بود و این بعض مهیا شده است. تطبیق 3 هدف قبلی جمهوری تاجیکستان، یعنی این استقلالیت انرژتیکی، برآمدن از بوماسی کمونیکاسیونی و تامین امنیت عضوخواری توانست که زمینه برای اعلام کردن صنعتی‌کنی با سرعت گذارد. یعنی که ما قبلا نمی‌توانستیم به کمونیکاسیا به خصوص نیروی برق، یعنی که راه‌ها این هدف صنعتی‌کنی با سرعت را نایل گردیم و در دایره استراتژی ملی رشد جمهوری تاجیکستان برای دوره تا سال 2030 یکی از سیناریوهای رشد این اندستریالی اینواسیونی معین گردیده است که تطبیق این سیناریو هم باشد برای تأمین هدف معین گردیده، هدف 4 کشور یعنی صنعتی‌کنی با سرعت زمینه مساعد می‌گذارد. برای تطبیق هدف‌های استراتژی به خصوص صنعتی‌کنی با سرعت نظام بانکی نقش مهم می‌بازد.
ва дар соли 2019 аз ҷониби низоми бонкии кишвар ба маблағи 9.8 миллиард сомонӣ ба соҳаи иқтисоди миллӣ маблағҳои қарзӣ пешниҳод шудааст. Дар маҷмӯъ дар 7 соли охир аз ҷониби низоми бонкӣ ба соҳаи иқтисоди миллӣ 55 миллиард сомонӣ бахусус барои рушди фаъолияти соҳибкории сесолӣ 11 миллиард сомонӣ қарз ҷудо карда шудааст. Инчунин дар заминаи фонди давлатӣ дастгирии соҳибкорӣ ки соли 2013 таъсис ёфта буд, бо дастури бевоситаи ҳукумати кишвар ҷиҳати рушди саноат ва афзоиши содироти кишвар, корхонаҳои давлатӣ, бонки давлатӣ рушди саноат ва содирот, яъне содирот саноат бонк таъсис дода шуд, ки барои таъсиси коргоҳу корхонаҳои истеҳсолӣ ва коркарди маҳсулоти ниҳоӣ дар дохили кишвар мусоидат менамояд. нуқтаи дигари ҷолиб дар таъмини рушди бо низоми иқтисодиёти тоҷикистон дар шароити душвори пандемикӣ ба тадбирҳои зидди буҳронии ҳукумати кишвар рабт доштааст. Масалан, новобаста ба бунёди даҳҳову садҳо корхонаҳои хурду бузурги истеҳсолӣ ва фароҳам овардани даҳҳо ҳазор ҷойи навикорӣ дар Тоҷикистон саҳми давлат дар ин ҷода тадриҷан камтар мешавад. ё ин ки марҳила ба марҳила вобастагии иқтисодиёту иҷтимоиёт аз омилҳои берунӣ аз қабили сармоягузории хориҷӣ ва муҳоҷират коҳиш дода мешавад. дар ин сам барномаи махсуси давлатӣ ҳам қабул шудаву мавриди татбиқ қарор дорад. иқтисоддонҳо ба ин андешаанд, ки ҳукумати кишвар маҳз бо назардошти ҳамин гуна ҳолатҳои пешгӯинашаванда ё изтирорӣ аз қабл ин барномаҳоро таъризӣ карда буд. Ба қавле нақшаи беи ҳукумат ҳамин аст. бояд қайд кард, ки дар ин давра таъсири омилҳои беруна ба баъзе соҳаҳое ки аз вобастагии он аз омилҳои беруна вобастагӣ дорад таъсири худро расониданд. ин ки пеш аз ҳама ба соҳаи бигӯем нақлиёт ё хизматрасонӣ ё савдои дохилӣ ки вобастагӣ дорад аз даромади пулии аҳолӣ ва интиқоли маблағҳои муҳоҷирони меҳнатӣ тавонистанд, ки то андозае ба ин соҳаҳо таъсири худро расонанд дар ин солҳои гузашта. ва бояд хотир нишон намоем, ки аз соли 2015 инҷониб бо қарори дахдори ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон нақшаи чорабиниҳо вобаста ба кам кардани таъсири омилҳои берунӣ ба иқтисоди миллӣ таҳия гардидааст, ки он аз 4 самти асосӣ иборат мебошад. ва ҷиҳати татбиқи ҳамин нақшаи чорабиниҳо гурӯҳи корӣ дузинагӣ амал мекунад, ки сатҳи якуми он дар сатҳи муовин якуми сарвазири ҷумҳурии Тоҷикистон ва сатҳи дуюм дар сатҳи вазорати рушди иқтисод ва савдо мунтазам фаъолият намуда истодааст. ва он масъалаҳои мубрами рӯзе, ки мушкилӣ дар онҳо ҷой дорад ва осебпазир мебошанд, аз ҷониби гурӯҳи корӣ ҳама тарафа мавриди таҳлилу омӯзиш қарор дода мешавад ва қарорҳои дахдор барои чораҷӯӣ ба вазорату идораҳо манзур карда мешавад. мо бояд ки маҳз аз ҳисоби саноат рушди бо суръати иқтисодиётро таъмин кунем. пештара рушди бо суръати иқтисодиёт биштар аз омилҳои дигар таъмин карда мешуд. омилҳое ки аллакай нақши худро боз диданд. бештар мо бисёр сармоягузориҳо доштем аз ҳисоби давлат, аз ҳисоби бюджет. мо аз ҳисоби ворид кардани интиқолҳои пулӣ доштем. оҳиста оҳиста интиқолҳои пулӣ ҳам кам шуда истодааст. хоб имконатҳои бюджет ҳам бештар мо равона мешаванд барои сохтмони объектҳои калон, масалан барои роғун. саноати кунонӣ соҳае ҳаст, ки ҳам рушди иқтисодиро таъмин мекунад, ҳам мусоидат мекунад барои ташаккули синфи миёна, ки бисёр зарур аст, ва ҳам даромаднокии аҳолӣ зиёд мешавад. чунки дар соҳаи саноат ҳиссаи меҳнати иловашуда хеле ва хеле зиёд аст. яъне ҳар маҳсулоте ки мо истеҳсол мекунем бояд ду манфиати базавӣ дошта бошад. яке бояд ҳиссаи меҳнате ки мо барои истеҳсоли мол мекунем зиёд бошад, дуюм фоида аз фурӯши он зиёд бошад. ҳарду ин нишондиҳандаҳо бештар дар маҳсулоти саноатӣ ҳастанд. маълум ки дар низоми иқтисодии ҷаҳони муосир ҷалби сармояи мустақим барои дилхоҳ кишвар яке аз василаҳои муҳими рушд ба ҳисоб меравад.
ва инаш ҳам маълум аст ки дар вазъияти душвори молиявӣ пайдо кардани сармояи берунӣ барои ҳамаи кишварҳо мушкилтарин кор аст. дар ҳоле ки аксар ташкилоту созмонҳои молиявии дунё гирифтори буҳрони шадид ҳастанд, ҳукумати Тоҷикистон сармояи хориҷиро аз куҷо ва чӣ гуна дастрас мекунад? ин саволи навбатии мо буд ба коршиносон. аз ҷониби мамлакат барои беҳтар намудани муҳити соҳибкорӣ ва фазои сармоягузорӣ ислоҳоти назарраси институтсионалӣ гузаронида шуд ки ин дар навбати худ мусоидат намуд ки ҷумҳурии Тоҷикистон дар ҳисоботи пешбурди соҳибкории Бонки ҷаҳонӣ дар ҳамчун дар рӯйхати 20 кишвари ислоҳотгар шомил гардад ки ин маротибаи чорум ин нишондиҳанда ба ҷумҳурии Тоҷикистон муяссар мегардад. албатта вобаста ба таъсири пандемия, ин коронавирус ба иқтисоди ҷаҳонӣ ҷалб кардани сармояи мустақим хеле мушкил аст. сармоягузориҳое ки дар асоси барномаҳои масалан байни ҳукуматӣ, барномаҳое ки мо бо созмонҳои байналмилалии молиявӣ дорем, албатта онҳо идома меёбанд ва онҳо аз ҷониби онҳо маблағгузорӣ мешаванд. вале ҷалби сармояи мустақим мушкил мешавад, чунки дар ин шароит ҳар як кишвар аввал ҳаракат мекунад ки захираҳои молиявии худро истифода барад барои ҳалли мушкилои худ. ва дуюм, сармоягузорони алоҳида, шахсони воқеӣ ҳам он қадар ҷидду ҷаҳд намекунанд ки рафта дар кишварҳои дигар дар ҳолате ки мана ин фосилаи байни одамон бояд риоя шаваду бояд шумораи ками одамон ба кор бароянду вобаста ба кам шудани даромадҳои пулии аҳолӣ дар қариб ҳама мамлакатҳо талабот ба маҳсулот кам мешавад ва онҳо албатта ҳавасманд нестанд барои ташкили ҷойҳои нави корӣ. вале новобаста аз ин ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ва ҳам сохторҳои дигар дар доираи барномаи ҳастанд ҳаракат мекунанд ки сармояи хориҷиро ҷалб кунанд. барои он ҳастанд шӯроҳои алоҳида ки пайваста дар самти беҳтар кардани вазъи инвеститсионӣ кор мекунанд, вазъи сармоягузорӣ, муҳити сармоягузорӣ кор мекунанд ва албатта ташвиқу тарғиб мекунанд ки то дигарон биёянд. ва бисёр зарур аст ки мо дар ин самт аз захираҳои дохилӣ истифода барем. мо бояд сармоягузорони дохилиро ҷалб кунем, шароит муҳайё кунем ки то ки онҳо дар дохили Тоҷикистон маблағгузорӣ кунанд, пулҳоро аз Тоҷикистон набароранд ва инчунин аз маблағҳои пулии аҳолӣ бояд истифода барем. тавре шоҳид будем асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ҳангоми суханронӣ дар маросими савганёткунии президенти ҷумҳурии Тоҷикистон нақшаҳои ҳукумати кишварро барои таъмини рушди иқтисодиёту иҷтимоиёт дар 7 соли оянда муайян карда ва ҳукуматро вазифадор намуданд ки ҷиҳати таъмини босифати ин ҳадафҳо тамоми чораҳоро андешанд. мебинем ки ин нақшаҳо аз чӣ иборатанд. дар 7 соли оянда дар бахши иқтисодӣ ба 3 вазифаи асосӣ барои баландбардоштани гуногунсамтиву рақобатнокии иқтисоди миллӣ, таъмин намудани рушди устувор, афзоиш додани ҳиссаи табақаи миёнаи аҳолӣ ва расидан ба сатҳи рушди иҷтимоиву иқтисодии кишварҳои даромадашон миёна афзалият дода мешавад. дар ин раванд тавассути саноату кунонии босурати кишвар сифати рушди иқтисоди миллӣ таъмин гардида дастгирии соҳибкориву сармоягузорӣ густариш дода мешавад. дар 7 соли оянда мо бояд афзоиши ҳаҷми маҷмӯи маҳсулоти дохилии кишварро то 2 баробар ва ҳиссаи табақаи миёнаи аҳолиро ба 45% расонида сатҳи камбисоатиро то 15% коҳиш.
акнун бояд бигӯем ки барои татбиқи ин ҳадафҳо чӣ роҳу воситаҳои муассир вуҷуд дорад ва Тоҷикистон барои сифатнок таъмин кардани ин нақшаҳо чӣ зарфиятеро доро мебошад. Коршиносон пешгӯӣ мекунанд ки дар баробари идома ёфтани барномаву стратегияҳои иқтисодие ки айни ҳол амал мекунанд, ҳукумати Тоҷикистон дар 7 соли оянда чанд кори муҳими дигарро ҳам анҷом медиҳад. Масалан, боз ҳам шаффофтар кардани фазои сармоягузорӣ, таҷдиди назари кодекси андоз, беҳтар намудани фаъолияти бонк ва муассисаҳои молиявии қарздиҳӣ ва бо ин восита ташаккул додани табақаи ҳавасманди субот ва пешрафт аз ҷомеа. татбиқи босамари анамун стратегияҳое ки мо дорем, стратегияи миллии рушди ҷумҳурии Тоҷикистон барои давраи соли 2030 ва барномаҳои наве ки аллакай сохторҳои дахилдори ҳукуматӣ омода карда истоданд, агар онҳо муваффақона татбиқ гарданд, мо аз ӯҳдаи ин кор мебароем. чӣ хеле ки пештар қайд кардем, масалан рушди босуръати иқтисодиёт дар асоси санъатикунонии босуръат, ин асос мешавад барои иҷрои нишондиҳандаҳо. бисёр зарур аст ки мо аз захираҳои дохилӣ истифода барем. бисёр зарур аст ки мо маблағҳои пули аҳолиро ва корхонаҳоро ба банкҳо ҷалб кунем ва воситаи банкҳои иқтисодиро дастгирӣ кунем. мо бояд пайваста ҳиссаи қарзҳо дар маҷмӯи маҳсулоти дохилӣ зиёд шаванд. не соли 2015 ҳиссаи қарзҳо дар маҷмӯи маҳсулоти дохилӣ тақрибан то 22% буд. ҳозир 12.5% шудааст. мо поён рафтем дар ин самт. зарур аст ки баргардем. зарур аст ки мо ҳама чораҳоро андешем, то ки ҳиссаи қарзҳои бонкҳо дар маҷмӯи маҳсулоти дохилӣ ҳамчун омили такондиҳандаи рушд зиёд шавад. он гоҳ мо метавонем иқтисодиётро аз ҳисоби захираҳои дохилӣ дастгирӣ кунем. яке аз чунин чораҳо ки бевосита аз ҷониби пешвои миллат муҳтарам Эмомали Раҳмон ҳангоми ироаи паёмашон ба маҷлиси олӣ соли гузашта ба ҳукумати кишвар супориш дода буданд, ин таҳияи кодекси андози кишвар дар таҳрири нав мебошад ки мақсади асосии ин ки беҳтар намудани маъмурикунонии андоз, яъне ки содда намудани раванди ба қайдгирии соҳибкорон ва пешбурди фаъолияти соҳибкорию сармоядорӣ дар кишвар мебошад. яъне ки ин ҳама мусоидат менамояд барои ҷалби сармоя. инчунин ҳукумати кишвар минбаъд низ сиёсати дарҳои бозро пайгирӣ менамояд ва ҳамкориҳои мутақобилан судмандро бо кишварҳои ҷаҳон боз ҳам густариш медиҳад дар доираи он, яъне ки комиссия ва созмонҳои байналмилалӣ ҳамкориҳои идома дар ин самт идома меёбанд. дар интиҳои барнома як маълумоти умурии дигарро ҳам пешниҳоди шумо мегардонем. дар Тоҷикистон 15.3 миллиард сомонӣ 80% пули нақд дар дасти мардум қарор дорад. дар кишвари ҳамсояи наздики мо Узбекистон 26.6% ва дар Русия қариб 20% асъори нақди берун аз бонк аст. коршиносон умед ба он доранд ки дар 7 соли оянда дар баробари талошу кӯшишҳои зиёди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дар самти таъмини рушди бо низоми иқтисодӣ ва татбиқи сифатноки нақшаҳои пешбинишуда, ҳамчунин фарҳанги молиявии мардум ҳам боло меравад ва ин имкон хоҳад дод ки сатҳу сифати зиндагии мо боз ҳам беҳтар гардад. ин барномаи навбатии тавозун буд. То дидорҳои дигар.